дуруд дӯстон, барселона мавсими навро бе Месси оғоз мекунад. Лапорта ва Хави камбеки ӯро мехостанд, вале факт тамоман аз ин гуфтаҳо дигар шуд. Месси ҳадафи асосии трансферии Барса буд, чунки калиди муваффақияти дастаро маҳз дар ӯ медиданд, вале Месси бошад оромӣ ва ҳаёти хушро дар Интер Майами хосту ҳамагон онро бо эҳтиром қабул карданд. акнун мебинем ки бидуни Месси ҳайати дастаи Барселона дар мавсими ҷадид чӣ хел мешавад ва Лапорта, Алемани ва Хави кадом ҳайатро сохтан мехоҳанд. Наворро то охир тамошо кунед. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. барселона оиди фурӯши бозингарон аз охирҳои моҳи май корҳоро оғоз карда буд, чунки ин қисмати мушкилтарини кори роҳбарияти даста ба ҳисоб мерафт. айни ҳол барселона фурӯши ҳимоятгар Клиан Ланглеро баррасӣ дорад. Тоттенхем бо дарки вазъи даста нархи бозингарро то минимум поин бурдан мехоҳад. лондониҳо Ланглеро бо 5 миллион евро ба даст овардан мехоҳанд. умтити бошад фурӯши баъдӣ мешавад. Самуэл мавсими фаъолеро дубора дар дастаи Лечче гузаронид ва намехоҳад ки ба курсии эҳтиётӣ баргардад. ӯ пешниҳодҳо аз серияи А ва Лигаи 1 Фаронса дорад. Сержиньо Дест ҳам пешниҳодҳои зиёд дорад ва эҳтимолан то охири моҳ тарки Барса мекунад. аввалҳои июн гапу хабарҳо оиди рафтани Кундени зиёд шуда буданд. Баъдан Хави бо бозингар забония карду ӯро розӣ кард ки мавсими оянда дар канори рост бозӣ кунад. дар хатти нимҳимояи каталониҳо фурӯши Кесеро баррасӣ доранд. рафтани Кесе ба нилнориҳо зиёда аз 25 миллион евро сабукӣ хоҳад овард. ба ин нимҳимоятгар ҳам аз Премьер-лига ва ҳам аз серияи А диққат шуда истодааст. Пабло Торе якчанд вариантҳо дорад. Валенсия, Вильяреал ва Селта талабгори Пабло шудаанд ва эҳтимолан барои як мавсим ӯро ба иҷора равон хоҳанд кард. ҳамчунин Калядо ва Нико ҳам дар ҳайат ҷой намегиранд. Алексро ку мефурӯшанд, вале Гонсалес шонси кӯчаке пеш аз мавсим мегирад ки худро нишон диҳад. агар ҳамааш хуб гузарад, ӯ боқӣ мемонад. дар хатти ҳамла ҳолат каме дигаргун аст. танҳо ду бозингар ба нақшаҳои даста дохил шудааст: Левандовски ва Дембеле. Рафиня ҳам мемонад, вале дар сурати пешниҳоди хуб гирифтан ӯро метавонанд ки раҳо кунанд. пешниҳодҳо барои Ферран ва Ансу шуда истодаанд, вале ягоне аз онҳо тарки Барса карданӣ нестанд. аввал шояд Абде фурӯхта шавад. ба ӯ аз Англия, аниқтараш дастаи Лидс диққати махсус дораду розӣ аст ки 40 миллион евро барои Абде диҳад. рафтан нахостани Фатиро дида гуфта мешавад ки Абде ва Ферран муддаии гузаштан ба дигар даста ҳастанд. ҳардуи онҳо аз 60 то 70 миллион евро сабукӣ ба даста меоранд. акнун мебинем ки баъди нокомӣ дар овардани Месси Барса чӣ роҳро пеша мекунад. барои Хави омадани нимҳимоятгар, такмуҳоҷим, ҳамлагар ва ҳамлагари канорӣ лозим аст. дигар мавқеъҳоро мураббиён аллакай ба пуррагӣ ҳал кардаанд. омадани Иниго Мартинес 1 июл эълон мешавад, зеро шартномаи бозингар бо Атлетик Билбао то он вақт амал мекунад. Барса инчунин Микаэл Файе 18-соларо бо 5 миллион евро харид, ки дар оянда ба дастаи асосӣ мепайвандад. дар мавқеи нимҳимоятгари амлавӣ ба Хави Кимих ё Субименди лозим шудааст. ин харидҳо аз 60 то 70 миллион евро маблағ талаб мекунанд, вале Бавария ва Реал Соседад бозингарони калидиашонро раҳо карданӣ нестанд. ба стили Барселона Илкай Гюндаган дуруст меомад. омадани ӯ метавонад якчанд мавқеъҳоро дар ҳайат боварноктар кунад. ба гуфтаи Фабрицио Романо, Илкай бо маслиҳати ҳамсараш розӣ шудааст ки ба Барса пайвандад. шонси хариди Гюндаган маҳз баъди ба дигар даста рафтани Месси хело зиёд шуд. барои хатти ҳамла Барса Витор Рокиро интихоб кард. амлагари 18-солаи Атлетико Паранаенсе аллакай шартномаи пешакӣ бо даста бастааст ва ҷобаҷогузории ҳуҷҷатҳо мондааст ки ҳамеша Барса бо мушкилӣ дар ин раванд дучор мешавад. Барселона барои Роке 30 миллион евро ва 10 миллион евро ҳамчун бонус пешниҳод дорад. гуфта мешавад ки Витор Роке зимистон ба Барса мепайвандад, замоне ки вазъи иқтисодии даста беҳтар шавад. Роке барои нилнориҳо варианти зарурӣ аст, зеро ӯ дар ҳама мавқеъҳои ҳамла бозӣ карда метавонаду ҳамлагари бо маҳорат номида мешавад. Роке каме шабеҳӣ ба Суарес хоҳад дошт.
неймар ҳам метавонад мисли ҷокер дар тобистон гардад. Бале, ӯ ҳам баъди наомадани Месси яке аз вариантҳо шуд. ПСЖ ҳатто розӣ аст ки ин бозингари худро ба иҷора диҳад ва баъзе нафарон ин вариантро ба Лапортаву Алеманию Хави пешниҳод карда истодаанд. Аслан ин гузариш метавонад ки такони мусбӣ ба даста диҳад, чунки Неймар ҳам Барселона ва ҳам дастаро хело дӯст медорад. Хави бошад бозингаре мегирад ки ба тӯб мисли магнит мечаспаду ассистҳои олӣ мекунад. Барселона бе Месси ҳам ҳайати ҷадидро бо бозингарони зерин акнун пурра месозад. Иниго Мартинес, Жоау Кансело ҳамчун иҷора ва баъд харид, Кимих, Гюндаган, Витор Роке ва Неймар. Агар реалистӣ фикр кунем, танҳо сетои онҳо дар роҳи пайвастшавӣ ҳастанд: Иниго, Гюндаган ва Роке. Агар рискҳоро бинем, Барса барои Кимих талош хоҳад кард. худи бозингар агар фишор ба даста диҳад, роҳбарияти Бавария ӯро метавонанд ки раҳо кунанд. Ин дастаро нафаси тоза хоҳад дод. Мо бошад аз бозии нави даста ҳаловат хоҳем бурд. Ба ҳамин тамом дӯстон, то боздид.